ба усули деҳа ба деҳа, маҳал ба маҳал оид ба футболи хурду калон нақшачорами тартиб имрӯз чӣ хеле ки шумо дида истодаед дар ҷамоати бисолагии ноҳияи Вахш оид ба футбол байни наврасону ҷавонон бо суръат идома дорад. Мусобиқаи футбол имрӯз дар ҷамоати бисолагӣ зиёда аз 20 рӯз рафта истодааст. Асли дастае ки дар ҷамоати деҳот иштирок доранд ва ғолибонро бо медалу ифтихорномаҳо сарфароз гардонида мешавад. Тибқи иттилои масъулин ки мусобиқа давоми 20 рӯз идома дошт, ба даври финалӣ дастаҳои чорбоғи ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ва дастаи ҷавонони ҷамоати шаҳраки ноҳия роҳхат пайдо намуданд. ҳамин тариқ мусобиқаи имрӯза миёни футболбозони ин дастаҳо дар ҳузури зиёди мухлисон оғоз гардид. Футболбозони ҳар ду даста аз аввалин дақиқаҳои бозӣ бо ҳаракатҳои хуб тавонистанд шӯру завқи мухлисонро бештар намоянд. мо сарфароз ва хушнуз аз он ҳастем ки пайваста чунин мусобиқаҳои варзишӣ дар деҳаи мо мегузарад. ин барои рӯҳияи ҷавонони мо, ҳамчунин барои тарбия намудани насли навр аст, бисёр ҳам саҳми арзанда дорад. мусобиқаҳои варзишӣ аз он ҷумла мусобиқаи футбол ҳам яке аз мусобиқаҳое мебошад ки ҷавононро ба худ ҷалб карда ба якдигар дӯст намуда, яъне ки аз беҳудагардӣ, аз корҳое ки ба шаъну шарафи инсонӣ рост намеояд машғул менамояд. бозингарони ҳар ду даста ҳам аз худ маҳорати хуби варзишӣ нишон дода, дар ду даври мусобиқа бозингарони дастаи чорбоғ тавонистанд бо задани голҳои бештар пешсаф шаванд. ҳамин тариқ бозӣ ба нафъи футболбозони дастаи чорбоғи ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон хотима ёфта, футболбозони дастаи ҷавонони шаҳраки ноҳия ҷои дуюмро ишғол карданд. дар қисмати ҷамъбастӣ беҳтарин бозингар, дарвозабон ва ташкилкунандагони мусобиқа бо сипоснома ва мукофоти пулӣ қадрдонӣ шуданд. ҷоми мусобиқа ва дигар мукофот ба дастаи чорбоғ тақдим карда шуд.